як сарбоз баъди 18 рӯзи пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳини адои хидмати ҳарбӣ фавтидааст. ҷовидон амирхонов аз ноҳияи Фархорро рӯзи 15 октябр барои хидмат ба як воҳиди низомӣ ба ноҳияи Лахш фиристоданд ва ӯ шаби 11 ноябр дар шифохонаи Истиқлоли Душанбе вафот кардааст. тавре радиои Озодӣ хабар медиҳад, сокини 22-солаи деҳаи Давлатободи ҷамоати Гулшанро рӯзи 12 ноябр дар зодгоҳаш дафн карданд. хешовандонаш иддао доранд, ки ӯ бар асари латукуби афсаре ҳалок шудааст, чун дар дасти онҳо сабти навори суҳбати охирони ҷовидон ҳаст. дар ин сабт ӯ бо сару рӯи варамида бехуду беҳол суҳбатҳои парокандае мекунад. аммо дар додситонии минтақаи Рашт гуфтанд, ки сабабҳои марги сарбоз ҳоло маълум нест ва тамоми иддаоҳоро месанҷанд, то сабабҳои ҷавонмарг шудани сарбозро маълум кунанд. аз мақомоти додситонӣ гуфтанд, тафтиш ҳадди аксар 2 моҳ идома мекунад. бародари сарбози ҳалокшуда Баҳодур Амирхонов гуфтааст, баъди марги бародараш ба додситонии низомии Тоҷикистон шикоят бурдаанд.